Барселона ин шаҳрест ки инҷо ҳар як кӯчааш молумоли футбол аст. Он ҷое ки камнов на фақат як варзишгоҳ аст, балки мисли як театр аст ки одамон барои гирифтани ғизои маънавӣ он ҷо мераванд. Ба Барселона ҳар хел муносибат кардан мумкин аст, вале баъди омадани Йохан Кройф онҳо футболи аслиро дарёфтанд ки маҳаки асосияш ҳуҷум ба дарвозаи ҳариф, назорати тӯб ба болои ҳариф мебошад. Хосеп Гвардиола, Ривалдо, Ромарио, Роналдиньо, Хави, Андрес Иньеста чунин бозингарони бузург дар ҳайати Барселона кам набуданд, аммо ҷойгаҳи хосро дар ин ҷо сегунаи МСН, Месси, Неймар, Суарес мегирад ки онҳо сатҳи футболи Барселонаро то ҳадди лозима бароварда яке аз бузургтарин сегунаи таърихи футбол дониста шудаанд. Дар бозии ду дастаи пешсаф Атлетико ва Барселона бояд тақдири чемпионӣ ҳал мешуд, аммо Гранада вазъиятро бозам печидатар кард. Ба ҳар ҳол ин бозӣ бисёр чизҳоро муайян мекунад. Дастае ки ғолиб меояд дар чемпионшавӣ бартарӣ пайдо мекунад, аммо агар бозӣ дуранг анҷом ёбад, он гоҳ Реал аз ин натиҷа манфиатдор хоҳад буд. Теории ҳар дуи даста ба ин бозӣ хело ҷиддӣ аст. Месси ҳам дастагони худро ба хонааш меҳмон карда барои ин бозӣ ҳамаро сарҷам кард. Атлетико баъди аз даст додани бартарии 10 хол аз даъвогари асосӣ барои чемпионӣ ба аутсайдер табдил гардид, аммо дар як бозӣ ба ҳама чиз қодир аст ва метавонад як гол ним гол зада ғалаба намояд. Дӯстони мо аз Адени Xbet махсус ба ин бозӣ аксияи ставка без рискаро ба роҳ мондан. Бинобар ин ман ба ғалабаи Барселона бо коэффициенти 1.18 750 рубл ставка хоҳам кард, яъне $10. Шумо ҳам метавонед ба ин бозӣ то 750 рубл ставка кунед, зеро дар ҳоли сӯхтани чек маблағ ба ҳисоbatон бармегардад. Ин имкониятро аз даст надиҳед. Ccылкаи дар комментарияи ин видео. Баъди марҳилаи тиллоӣ бо Хосеп Гвардиола клуби каталонӣ марҳилаи душворро пушти сар кард. Агар дар даврони Тито Вилланова даста каму ним ҷоиза ба даст оварда мероси Гвардиоларо идома бахшид, вале дар даврони роҳбарии Херард Мартинес Барселона як қадам ба қафо зад. Барои наҷоти Барселона Луис Энрикеро ба симати сармураббӣ таъин карданд. Қабл аз ин Энрике дар Барса бозӣ мекард ва зиёда аз ин сарбони даста низ буд. Аз ҳама муҳиму дар ин ҷо аз обрӯи хоса бархурдор буда дар як они воҳид футболи ҳуҷумӣ ва динамикиро роҳандозӣ кард. Ин он чизе буд ки дар давраи роҳбарии мураббии собиқ намерасид. Дар ин даврон дар Барселона тағйиротҳои кадрии зиёд низ ба амал омаданд. Дастаро Пуйол, Валдес, Алексис Санчес ва Фабрегас тар карда ба ҷои онҳо бозингарони бо маҳорати ҷавони дигар омаданд ки миёнашон як нафар фарқ мекард. Ин нафар Луис Суарес буд ки то ин дам дар Ливерпул бозӣ мекард. Ӯ барои Луис Энрике варианти хуб буд, зеро мутахассиси испанӣ ба ҳуҷуми даста дар хатти ҳуҷум сахт диққат медод. Ягона камбудии бозингари уругваӣ ин буд ки ӯ ба муҳлати тӯлонӣ барои газидани Кейлини дар чемпионати ҷаҳон ҷарима шуда буд, мисле ки Суарес худро муддати тӯлонӣ дар Каталония мутобиқ мекард. Ба ҳамин муҳлат каталониё чандон бозии боварибахш надоштанд. Бохт аз Реал Сосиедад дар моҳи январ бохти сеюми онҳо дар ин мавсим буд. баъди ин сару садоҳо дар бораи дастаро тар кардани Энрике бо иллати нофаҳмиё бо Месси пайдо шуданд, аммо маълум шуд ки ин ҳамаро бофтанд. Зиёда аз ин бохти зикршуда дастаро сарҷам кард ва акнун дар бораи пайдоиши сегуна овозҳо зиёд мешуданд. Бозии аввалин онҳо ба даври навбатӣ ки Барселона бо Атлетико дидор кард рост омад. Месси, Неймар ва Суарес дар ин бозӣ якголӣ заданд. Зиёда аз ин Лео ва Луис паси головар низ доданд. Камнов шодӣ мекард. Охир ба даста муяссар шуд ки ҳариферо мағлуб кунад ки аз ҳама хати дифои пурқувват дошт. Аз ҳамон вақт Барселона ҳамагӣ як бор ба бохт дучор шуду бас. Ғолибият дар Эл Класико ки бо паси Месси Суарес гол зад ин гуфтаҳоро тасдиқ мекард. Нилунориҳо аз ҳарифи асосии худ як сару гардан боло меистоданд ва барои ҳамин ба гирифти ҷоиза сазовор буданд. Ба чунин пирӯзӣ онҳо дар гирифти ҷоми Испания мушарраф шуданд. Дар ин бозӣ Месси дубл кард, Неймар ҳам як голи худро зад, аммо аз ҳама муҳим бурдҳои ҷолиб дар чемпионати дохилӣ ба даста дар бозиҳои байналмилалӣ халал ворид накард. Ин ғолибиятҳо низ пеш аз ҳама бо бозии олии ин сегуна ба даст омаданд. Дар марҳилаи плей-офф Барселонаро осон наафтод. баъди Манчестер Сити, ПСЖ, Бавария ва баъдан Ювентус аз ҳарифони ин марҳила буданд, аммо Барселона аз ин ҳарифон ду сару гардан боло меистод ва натиҷаро бошад ин сегуна таъмин мекарданд. Дар 7 бозии охир Неймар 7 бор, Суарес 5 ва Месси 2 бор ба задани гол муяссар шуданд, аммо дубли бозингари аргентинӣ ба бозии ҳалкунанда рост омад ки дар Камно Барселонаро мебоист бар Бавария ғолиб ояд. Албатта сараввал аз Энрике фақат беҳтар шудани сифати бозиро интизор буданд, аммо натиҷаҳо интизориҳои
ҳоро гузаштанд. Энрикеро дар бештари маврид ба Гвардиола монанд мекунанд, аммо ӯ аз 50 бозии аввал дар 42 бозӣ ғолиб омада на танҳо Пеп, балки чандин мураббиёни собиқро низ гузашт. Дар ин баробар Энрике бо қолаби бозии Гвардиола бозӣ накарда, балки онро тавсеъ медод. Андрес Иньеста бо таҷриба зуд ба чунин шакли бозигузорӣ мутобиқ шуд. Яке аз ҷузъиёти ин шакл Иван Ракитич шуд, аммо ҷузъи асосии он албатта МСМ буд. ман ростӣ фаҳмида наметавонам ки чӣ гуна Барселона бозии дастовӣ хоҳад кард, дар ҳоле ки дар майдон якбора ин се гуна қарор доранд, зеро ҳар яки онҳо дар алоҳидагӣ футболбози эҷодкоранд, нобоворона гуфта буд Кроев. Аммо Энрике исбот кард ки ҳатто аз ҳунармандони алоҳида низ метавон як ансамбли хуб таъсис дод. Ягона чизе ки Энрике наметавонист таъсир расонад, ин муносибати ин се гуна берун аз майдон буд. Аммо ин ҷо низ бахти ӯ омад кард, зеро онҳо берун аз майдони футбол хело дӯстони хуб шуданд. Лео ва Луис бошанд, ҳатто дар қарибии ҳамдигарӣ истиқоматро ихтиёр карданд. Дар сатҳи баланд боқӣ мондан баъди ғолибияти требл хело мушкил аст ва Барселона ҳам истисно нашуд. Дар бозиҳои Лигаи Чемпионҳо соли 2015 онҳо аллакай дар марҳилаи чорякфинал боз дошта шуданд. Дар сари роҳи онҳо Атлетико баромад. Аммо дар ҳамин мавсим Барселона ҳам ҷом ва Ла Лигаро ба даст овард. Фаҳмиши байни ҳамдигарии ин се гуна бошад ба сатҳи осмон мерасид. Агар соли пеш Месси бо 58 голи зада пешсаф буд, имсол бошад Суарес ин эстафетаро гирифта дар ҳамаи мусобиқот 59 гол зад. Инҷо ягон худхоҳӣ дида намешуд. Сирри асосии муваффақияти ин се гуна якдигарфаҳмӣ ва дастгирии якдигарӣ буд. Аммо мавсим 2016-2017 ҳамчун мавсими буҳронӣ барои дастаи Энрике дониста мешавад. Баъди 2 соли барор мутахассиси испанӣ миёни бозингарони худ тавозунро гум кард ки ин ҳама ба натиҷаи бозӣ бетаъсир намемонад. Аммо ин ҳам ба натиҷаи се гуна чандон таъсир намерасонид. Фақат камтар натиҷаҳои Неймар пасттар шуданд. Аммо Мас бозингари бразилӣ дар камбеки таърихӣ бар ПСЖ дар бозиҳои Лигаи Чемпионҳо нақши калидӣ гузошт. Баъди бохти 4-0 дар Париж ҳама медонист ки анқариб ки ягон шанс вуҷуд надорад, аммо се гуна беҳтарин бозии худро нишон доданд. Сараввол ба Месси ва Суарес муяссар шуд ки гол зананд. Баъд навбат ба Неймар шуд ки таи 7 дақиқа аввал як гол аз бозӣ зада, сипас пеналтиро бо маҳорат иҷро кард. Вале дар охир бошад як паси олиҷаноб ба Роберто дод ки ӯ голи шашуми Барсаро вориди дарвозаи ПСЖ кард. Ғолибият дар ҷоми Испания бошад ҳамчун хайрухуши бошукӯи ин се гуна ва ҷуброн барои нобарониҳои даста дар дигар мусобиқаҳо дониста шуд. Суарес ҳамеша голҳои ҳалкунандаро мезад, аммо дар бозӣ бо Алавес бо иллати корт доштан ширкат карда натавонист. Аммо Месси ва Неймар коре карданд ки набудани Суарес эҳсос нашавад. Ин дугона як голи зада як асистӣ низ карданд. Ахир маҳз ҳамин ҷоиза охирин муваффақияти бузурги ин се гуна дар Барселона буд, чунки мавсими ояндаро Неймар аллакай дар ҳаёти ПСЖ оғоз мекард. Ин се гуна дар 3 сол 364 гол заданд. Ин рақамҳо на ин ки тасаввуроти моро ба футбол, балки ба он ки чӣ гуна ҳамдигарфаҳмӣ метавонад чунин натиҷаи бузург дошта бошад, комилан дигар мекунад. Охирин натиҷа нишон медиҳад ки ин се гуна ҳамчунин се гунаи ҳуҷумкор беҳтарин дар таърихи футбол мебошад. Нигоҳ накарда бо оне ки ҳар яки инҳо дар алоҳидагӣ низ метавонистанд тақдири тилхо бозиро ҳал кунанд. Якдигарфаҳмии ин се гуна ҷузъи асосии муваффақиятҳои Барселона дар даврони Энрике буд. дӯстии мо вежагиҳои худро дошт. Замоне ки ман дар кӯчаҳои шаҳр сайру гашт карданамро ёдовар мешавам, мегӯяд Неймар. Албатта аз як нигоҳ ин ҳам ту суханҳои оддӣ менамояд, вале дар умқи худ ин суханҳо ҳақиқати худро доро мебошад. Маҳз дар даврони се гуна Неймар ва Суарес беҳтарин футболи худро нишон доданд. Ҳар як нафари ин иттиҳод якдигарро пурра мекарданд. дӯстии онҳо берун аз майдон бошад, ин ҳамаро пурратар менамуд. чӣ гуфтан мумкин? Дар таърихи Барселона ҷуфтҳои бозингарӣ кам набуданд, аммо ин се гуна инҷо ҷойгаҳи хос дорад.